фишор баландӣ ва бемориҳои дигар сироятӣ мебошанд ки дар натиҷа оризаи пневмония яъне ки илтиҳоби шуш ё ба забони дигар газаки шушро медиҳад ки ин дар тӯли соли охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон назар ба солҳои гузашта андаке баландтар ба қайд гирифта шуд ва боз дар инҷо дар фасли баҳор хуруҷи яъне авҷгирии бемориҳои музмин яъне хроникӣ дида мешавад ки дар фасли баҳор фаъолнокии нурҳои ултрабнафши нурҳои офтоб зиёд мегардад ва ин ҳам метавонад яке аз сабабҳои авҷ гирифтани дигар бемориҳо гардад ва вобаста ба ин боз дар фасли баҳор ман ҳамин нишонаҳои бемории аллергия зиёд мешавад ки дар натиҷаи муроҷиат кардан шаҳрвандон бисёр ба як ҳолати ногувор меафтанд яъне ки вобаста ба вазъи имрӯзаи ҷаҳон онҳо хиёл мекунанд ки аз ҳамон сироят гирифтор ва вобаста муроҷиат зиёд гардид ва 85% бемороне ки ба муассисаҳои тандурустӣ муроҷиат мекунанд инҳо дар ҳолати дер яъне ки дар ҳамун сатҳи охири беморӣ муроҷиат мекунад ки бемориҳо аллакай оризаҳои худро додааст ва дар вақте ки ман даъват ба амал меорам ба шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар вақти дар худ муайян кардани ягон нишонаи беморӣ ба ҳамун табиби минтақавии худ муроҷиат кунанд ва тибқи рохат ба муассисаҳои тандурустии муайян муроҷиат кунанд. ҳам дар хурдсол ҳам дар калонсолон ин нодуруст додани ғизо мебошад, нодуруст хӯрдани ғизо, истеъмол кардани ғизоҳои сунъӣ мебошад. аз он ҷумла дуюм сабаб ин нодуруст истифодабарии адади зиёди доруворӣ мебошад. чӣ хел ки ин кас гуфтан бисёри шаҳрвандон вақте ки муроҷиат мекунанд баъд аз 10 рӯз муроҷиат мекунанд ки якуми маротиба аввал худашон доруворӣ метиҳанд агар ки кӯдакашон ё ки одами калонсол бемор шаванд, баъдан сони худашон худ муолиҷа мекунанд ва ниҳоят дар вақти вазбин будани илтиҳоби шуш ки адади зиёди онҳо ҳозир дида истодаем муроҷиат мекунанд. лекин барои муайян кардани оё бемор бистарӣ мешавад ё намешавад танҳо табиб метавонад муайян кунад ва барои табиб муайян карданаш бояд ки шаҳрванд ба хона даъват кунад табиби оилавиро. табиби оилавӣ омада дараҷаи вазнинии он илтиҳоби шуш ё ки дигар бемориро ки бемории бисёртар ҳозир дар фасли сол бемориҳои шадиди вирусии роҳҳои нафас мебошанд, онҳо гуногунанд муайян мекунад ва нишонаҳои аввалин дараҷаро муайян мекунад ва баъд рохат метиҳад ки барои бистарӣ кардан. лекин на ҳамаи аҳолӣ ба табиби оилавӣ гӯш мекунанд. бистарӣ кардани аҳолӣ вобаста аз бисёр омилҳое ки онҳо намехоҳанд омадан ба беморхона ва ин ҳам рӯзҳои тӯл мекашад. баъд аз 10-15 рӯз вазнин карда мебиёранд. ин бемории шадиди вирусии роҳҳои нафас ки якуми маротиба ҳароратбаландиро метиҳад, лекин илтиҳоби шуши ки дуюм дараҷа мебошад, он вақт ҳароратбаландӣ дида намешавад. фақат чӣ дида мешавад? беҳолӣ, бемадорӣ. дар вақти илтиҳоби шуши ниҳоят вазбин, дараҷаи вазбин, як аломат дида мешавад ки аломати норасоии оксиген ба организм. аз ин сабаб фишори хун паст мешавад. фишори хуни одам паст шавад агар одам беҳол, бемадор, беиштиҳо мешавад, сархчарасан мешавад. аз ин сабаб баъд бистарӣ карда мешаванд. лекин аҳолӣ ки агар ки якуми маротиба ҳароратбаландиро бинад, аллакай дар мавриди ҳозира дар бораи сирояти ҳозире ки дар оиди он пандемия рафта истодааст гумонбар мешаванд. дар ҳамаи шароитҳое ки ҳозир мо кор карда истодем дар беморхонаҳо, дар вазоратҳо ҳастанд як телефонҳои боварӣ ҳаст. дар ҷумҳурии Тоҷикистон телефони боварӣ 511 ҳаст ки дар он метавонад ҳар як шаҳрванд телефон карда занг зада аломатҳои асосии худро гап занад. аз он навбатдоре ки дар назди телефон мешинад, вай муайян мекунад ки оё табиби оилавиро равона кунад ё ки бригадаи асосие ки ҳамин бригадае ки ҳозир ташкил шуданд оиди пешгирии ин бемории сироятии вирусии роҳҳои нафас онро фирсонад. лекин ҳама бистарӣ намешавад. бисёри шаҳрвандон ки ин кас гуфтанд 85% бо намуди сабук мегузарад, метавонанд хона ба истанд. лекин аз сабаби он ки ҳозира шароит ки оиди пандемияи COVID-19 дар бораи он мо фикр мекунем,
ҳама дар ҳаяҷон аст, ҳама як акса занад, сулфа занад ё ки ҳарорат баланд шавад, агар ба мо муроҷиат мекунанд, оё ман ҳастам ё нестам бо ин бемор аст. инро бисёртар адади зиёди беморон бистарӣ гардидан ин мебошад. дуюм, дар бораи масъулияти кӯдак ва одами калонсол гап заданиам ки масъулияти кӯдак аз бисёр чиҳо вобаста мебошад. бисёр кӯдаконе ки нуқсон доранд, онҳо масъулияташон паст. адади зиёди кӯдакони мо нодуруст ғизо дода мешаванд. ва дуюм, сабаби паст будани масъулияти кӯдак ин норасои витамини А мебошад. аз ин истифода бурда гуфтаниам ки аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай ин роҳи пешгирии гиповитаминози А-ро мо ёфтем. дар давоми қариб аллакай 10 сол мо 2 фасли сол барои кӯдакони то 5 сола 3 намуди витамини А-ро медиҳем ки меъёрҳои асосии он ҳастаст дар ранги сурху, ранги зарду, ранги кабуди он мебошад. дигар омили асосие ки дар фасли ҳозир мо фасли аввали баҳор мегӯем, дигар бемориҳои сироятӣ ҳам ҳастанд ки дар ин фасли баҳор ададашон зиёд мешавад. ин бемории шадиди вируси роҳҳои нафас мебошад ки ин ҳам роҳҳои гузаришаш ҳавоги қатрагӣ мебошад. аз ин чӣ гуфтанием? дар вақти бемор дар хона пайдо шуданаш шумо ба беморхона яку якбора омаданатон нодуруст аст. бар шаҳрвандон гуфтаниам ки дуюм, табиби оилавиро фарёд кардан дар кор, баъд вай муоина мекунад ин оё бемории шадиди вируси роҳҳои нафас бо ориза аст ё ки беориза, чунки яке аз оризаҳои онҳо ин илтиҳоби шуш мебошад ки сабаби бистарӣ гаштани беморон дар ҳозира шароит мебошад. дар ин қисмати барнома назари шуморо ҳамчун мутахассисони соҳаи тандурустӣ роҷеъ ба он мехостем фаҳмида бошем ки мардуми шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати пешгирӣ аз ин беморӣ бахусус аз бемории илтиҳоби шуш ё худ ба истилоҳ пневмония чиро бояд бидонанд ва дар мадди аввал кадом корҳоро ба анҷом бирасонанд? вобаста ба ҳолати имрӯзаи яъне ки сирояти бемории пневмония яъне илтиҳоби шуш, чунин ман гуфтаниҳо дорам, чунин пешниҳод дорам ки ҳар як шаҳрванд, ҳар як шахс бояд ки оиди роҳҳои пешгирӣ намудани ин бемориро яъне ки дониста бошад. ин якум пеш аз ҳама бояд ки масъулияти бадани худро яъне ки мо бояд ки баланд гардонем. ба баланд гардондани масъулияти бадан ки кадом омилҳо мебошанд? ин якум ин ҳам бояд ки мо машқи бадан намуда ҳар рӯз ба машқҳои пагоҳи рӯзӣ бояд ки худро ки машғул намоем ва инчунин ба ягон намуди варзиш ҳам бояд ки мо бояд ки ягон шуғл дошта бошем. ин машқҳои бадан, машқҳои серҳаракати бадан ин як омиле ки мебошад ки бас ҳаракати ки бадан шахс ки ҳаракат мекунад, ки серҳаракат ки мебошад, хун дар гардиш мебошад ва мубодилаи моддаҳо дар организми инсон ки ба хуруҷ меоянд, ба вуҷуд меоянд ва дар ин ҷода шахс худро бардаму солим ҳис мекунад ва дар ҳуҷайраҳои организми инсон мубодилаҳо тез ба амал омада ба ягон намуди агар беморӣ, ягон намуди дигар намуди бемории сироят агар ёбед, шахс метавонад ки худро муҳофизат карда тавонад. баъд аз он бояд ки ҳар як шахс ба гигиенаи шахсии худ ҳам бояд ки аҳамият диҳад. яъне ки ин пеш аз ҳама тозагии дастон. мо бояд кидастони худро ҳамеша тоза озода нигоҳ дорем. баъд аз кӯча ба хона даромадан باید ما حتما دستان را با صابون شوییم. بعد از غذای حاجت، پیش از خوراک خوردن، بعد از خوراک خوردن، اگر شخص در خانه بیمار اگر داشته باشد، هنگامی پس از نگاهبین بیمار باید که دستان خود را باید که شست و اینچنین پیش از تیار نمودن خوراک برای اهل عائله و با کدبانوهای خاندان، یعنی که توصیه داده می شود که پیش از آمدن نمودن خوراک حتما باید که دستان خود را شویند و اون لوازمات کاری که دارند برای آمدن نمودن خوراک آنها آماده می نمایند باید که تازه آزاده نگاه داشته حتما باید که شویند و اون محصولات خوراکی که آنها تیار می نمایند باید که در آب روان تازه شسته بعد از اون باید که برای خوراک آماده کرده تیار نمایند. بعد در این چنین در محیط خانواده برای کودکان خردسال نیز باید که همین عادت‌های یعنی که شستن دسترون باید که آموخت. پس از کوچه به خانه در آمدن، پس یعنی که از باغچه آمدن، پس از مکتب آمدن
ва ин амалҳоро бояд ки барои кӯдакони худ ҳар як падару модар бояд ки омӯзонад. Шахсоне ки агар дар худ нишонаҳои сулфа задан ё ки таби баланд дошта бошанд ё ин ки атсазанӣ доранд, онҳо бояд ки ҳатман ниқоб пӯшанд, ниқоби муҳофизатӣ, то ин ки барои атроф ва наздикони худ яъне ки безарар бошад, яъне ки хатар эҷод накунанд. ва тарзи дуруст истифода бари ниқоб ҳам на кам аз 2-3 соат бояд ки бошад ки инро бояд ки ҳам дар таи як рӯз бояд ки то 3-4 маротиба бояд ки иваз намудан лозим аст. ва ҳангоми ниқобро кашидан пас аз истифода бурдани ниқоб бояд ки ба даруни партови сарпошдор парфтан лозим аст. боз ҳаминро ҳане ки таъкид кардани ҳастам ки ба шахсоне ки сину солашон калон мебошад ба ҷойҳои яъне ки ҷамъиятӣ, ба ҷойҳое ки серодам ҳаст, яъне ки худдорӣ намоянд ва аз даст ба даст салом додан нест ва аз бусу канор ҳам бояд ки дар як мавриди муайян, як муҳлати муайян бояд ки аз ин амалҳо мо бояд ки худдорӣ намоем. барои пешгирии ҳамаи бемориҳои сироятӣ, вируси роҳҳои нафас як чиз зарур аст ки ин изолятсия ё ки беморе ки бо ин беморӣ бемор аст, вайро дар хонаи дигар ҷой карандар кун ва ҳама омилҳое ки барои пешгирии бемории шадиди вируси роҳҳои нафас гуфта шудааст, онҳоро истифода бурдан дар кун. Якумин ин хӯрдани ғизои солим мебошад. Дуюм, истифодабарӣ дар муҳити Тоҷикистон аз гиёҳҳои шифобахше ки дар Тоҷикистон ҳастааст. Гиёҳҳои шифобахш вайро рафта чиндан лозим нест, онҳо ҳамаш дар дасти мо ҳаст. ин истифода бурдани лимӯ, истифода бурдани бобуна, чой аз бобуна, аз лимӯ ва аз гиёҳҳое ки чои кабуд истифода бурдан дар кор. боз як чизро мехоҳам ки ҳозира шароите ки вақти рамазон ҳаст, мо аз шаҳрвандон бисёр хоҳиш мекунем ки рӯзадории насли наврасро манъ кунанд, аз ҷиҳати он ки дар фасли аввали аллакай огоҳӣ пурра пайдо кард ки бемории илтиҳоби шуш ё худ ба истилоҳ пневмония бемории нав нест, балки таърихи қадима дорад ва ин бемории як давлат ё худ як миллат нест, балки бемориест ки кулли ҷомеаи ҷаҳонро ба ташвиш овардааст ва таи чандин солҳост ки дар тамоми давлатҳои дунё ба қайд мегиранд ва бахусус дар ҷумҳурии Тоҷикистон ва мардум бояд аз ин дар таълуқа нафтанд. ва дар ин қисмати барнома назари шуморо ҳамчун табибони сироятшинос ва ҳамчун мутахассисони соҳаи тандурустӣ роҷеъ ба он мехостем фаҳмида бошем ки бемориҳои роҳҳои нафас ки дар радабандӣ ба бемориҳои дигар як мавқеи устувор доранд ва мегуфтед ки фарқи бемории илтиҳоби шуш ё худ ба истилоҳ пневмония аз дигар бемориҳои роҳҳои нафас дар чист? дар вақти бемории шадиди вируси роҳҳои нафас ки ҳозир фасли сол ҳастааст, шадид сар мешавад. Калимаи шадидият аз ҳароратбаландӣ дар давоми 2-3 рӯз ва тез сиҳат мешавад одам. илтиҳоби шуш бошад агар бисёртар давомият саршавиаш дароз муддат мебошад, баъзан вақт то 2 ҳафта 3 ҳафта ва аломатҳое ки шадидият мегӯянд аз ҳарорати баланд аз он сар намешавад. ҳарорати баланд субфибрилӣ мебошад, то 38 градус мешавад ва кӯдак он аломатҳое ки кӯдак одами калонсол он аломатҳое ки дар вақти бемории шадиди вируси роҳҳои нафас буд, масалан обшорӣ аз бинӣ, дарди гулӯ надорад. Фақат сулфаи хушк баъд аз он сулфаи нарм пайдо мешавад. дар вақти сулфазан дар илтиҳоби шуш қафаси сина камтар сӯхта меистад ва дар вақти сулфа кардан балғам пайдо мешавад ки он балғам пайдоиши балғам омилҳои асосии илтиҳобӣ мебошанд ки сабабҳои онҳо бактерия мебошад. дар кадом вақт илтиҳоби шуш дида мешавад? Танҳо дар он вақте ки омили бактерия ба болои бемории вирусӣ ҷамъ мешавад, онро бартарият мешавад. онро илтиҳоби шушӣ ки дуюм дараҷа меноманд ки он бисёртар вазбин мегузарад. дар вақти авҷи бемории шадиди вируси роҳҳои нафас илтиҳоби шуш сабук мегузарад ва тез дар давоми 3-5 рӯз сиҳат мешавад. риояи гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятӣ роҳи ягонаи ҳимоя аз ҳама гуна бемориҳои сироятист. дар ин замина ҳар як фард зарур аст ки гигиенаи шахсӣ ва ҷамъиятиро риоя намояд, хӯроки хушсифату серғизо истеъмол намояд. аз нигоҳи илми тиб ки хоб 8 соат муайян шудааст барои инсоният, бояд онро дуруст истифода барад. агар ин чораҳоро сармашкори хеш додад, умед аст ки аз ягон намуд бемориҳо
سرایت نمی‌یابد. برای یک صحبت صمیمی سال سپاس و تشکر می‌کنیم به شما. بیننده‌های عزیز دعا می‌شیم که صحبت‌های ما بودن کارمندان ساحه تندرستی وابسته به بیماری التهاب شش و نشانه و عارضه‌های آن صحبت داشتیم. در همینجا صحبت ما به انجام می‌رسد. برنامه‌های دیگری تلویزیون تاجیکستان باشید ادامه دارد.